сайёҳати экологӣ ё экотуризм як сафаре аз ҷиҳати экологӣ масъулиятнок ба манотиқи табиии ноустувор бо мақсади омӯхтан ва баҳрабардорӣ аз табиат ва ҷозибаҳои фарҳангӣ мебошад, ки ба ҳифзи табиат мусоидат намуда ба муҳити зист таъсири нарм мерасонад ва фаъолияти устувори иҷтимоию иқтисодиро таъмин менамояд. ҳамин тавр сайёҳии экологӣ яке аз намудҳои сайёҳии табиӣ ба шумор меравад, ки ҳадафи асосии он муаррифии табиати бою рангини мамлакат ба сайёҳон, ҳифзи табиат ва расонидани таъсироти зиёд ба маҷмӯаи табиӣ мебошад. асоси сайёҳии экологиро ҳимояи муҳити атроф ташкил медиҳад. дар навбати аввал ташкили сайёҳат бо теъдоди ками иштирокчиён ба минтақаҳои табиӣ ва бо зиёрати маконҳое ки дорои аҳамияти таърихӣ фарҳангӣ ҳастанд бо мақсади амалӣ намудани барномаҳои муҳофизат ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ гузаронида мешавад. мувофиқи тавсифи ташкилоти умумии ҷаҳонии сайёҳии экологӣ, ин сайёҳати эҳтиёткорона ва пурмасъул ба минтақаҳои табиӣ ки он ҷо ҳифзи муҳити атроф дар назар дошта шуда эҳтироми мардуми маҳаллӣ бояд ҷой дошта бошад, ташкил карда мешаванд. яке аз омилҳои пайдоиш ва ташаккулёбии сайёҳии экологӣ вобаста ба хусусияти оммавӣ пайдо кардани сайёҳӣ, зиёд шудани сарбории антропогенӣ бо захираҳои табиӣ ва фарҳангию таърихӣ мебошад. сайёҳии экологӣ аз доираи васеъи сайру сайёҳатҳо ва хатсайрҳои маърифатӣ таълимӣ барои мактабиён шурӯъ шуда то хатсайрҳои мунтазами туристиро ба боғҳои миллӣ ва мамнугоҳҳо дар бар мегирад. дар шароити муосир якчанд намудҳои сайёҳии экологӣ маъмул аст. яке аз намудҳои сайёҳии экологӣ сайёҳат ба минтақаҳо ва мавзеъҳои табиӣ мебошад. тоҷикистон бо табиати дилфиребу қуллаҳои осмонбӯс, дарёҳои хурушону обҳои мусаффо, чашмаҳои дармонбахшаш аз назари сайёҳон пинҳон намемонад ва ин омилҳо имкон медиҳанд ки сайёҳии экологӣ рушд ёбад. табиати гуногун дорад. кӯҳ аст, кӯл аст. умед мекунам ки одамони зиёде сар карда аз ҳамватанони худам ва аврупо ба ин ҷо омада табиати зеборо тамошо мекунанд. аз ҳама бештар дар ин ҷо рангҳои табиат ба ман писанд омад. кӯл ранги кабуди зебо дорад, кӯҳҳо ҳам ранги замин ва бисёр тасвирҳои рангаи дигар ки шахсро мафтуни хеш месозад. Здесь очень красиво. У нас есть такой известный российский бард Юлий Визбор. Он написал песню про фанский. ман ба инҷо ба кӯҳҳои Фон бори аввал аст ки омадам. инҷо хеле зебост. як шоири машҳури рус дар бораи кӯҳҳои осмонбӯси Фон шеър эҷод кардааст ва маҳз ҳамин шеър маро водор сохт ки ба инҷо омада кӯҳҳои Фонро аз наздик бубинам. ғайр аз ин ба ман гуфта буданд ки тоҷикистон минтақаи биҳиштосо аст. дар инҷо об хело болаззат аст. одамонаш хуб ҳастанд ва ман хело шодам ки ба ин ҷо омадам. Я рада, что я здесь появилась. Меня пригласили друзья мои. Я сердце оставил в Фанских горах. Теперь бессердечный брожу по равнинам. И в тихих беседах, и в шумных пирах я молча мечтаю о синих вершинах. табиати тоҷикистон ғайриоддӣ буда ба сайёҳон дар як вақт метавон ду фасл зимистону тобистонро пешниҳод кард. дар тоҷикистон имкони мушоҳидаи иқлим ва табиати мухталиф вуҷуд дорад ки танҳо хоси мамлакати мост. сайёҳон имкон доранд ки дар як рӯз аз гармии тафсони водии вахш ба хунукиҳои арктикии барфҳои доимии помир ворид гардида ҳам аз табиати зебоии водӣ, ҳам аз манзараҳои дилнишини доманакӯҳ ва ҳам аз қуллаҳои барфпӯши иқлими кӯҳистон баҳравар бошанд.
имрӯз мо ба кӯҳгардӣ меравем. муддати 2 рӯз дар хайма буду бош мекунем. хӯрокҳо дар ин ҷо хело болаззатанд. мардуми ин ҷо хело меҳрубонанд. дар куҷое ки моро мебинанд ба меҳмонӣ даъват мекунанд. тоҷикистон барои ман хело писанд аст ва мо бисёр миннатдорем ки аз тарафи ширкати сайёҳӣ ба мо сайёҳати бехатарро барои мо ташкил намуданд. ва мо аз он хурсанд ҳастем ки ба тоҷикистон омадем ва табиати зебои тоҷикистонро мебинем. Hospitality of the people in Tajikistan, it's been amazing. People have been so welcoming. We've met people along the way, along the track. The children are super cute. Yeah. сайёҳии экологӣ фазои беғубори берун аз шаҳрро дар бар мегирад. барои ин мақсад махсус боғи миллӣ хеле муҳим аст ки он 22% ҳудуди тоҷикистонро ташкил медиҳад. пойгоҳи мангоҳҳои зоркул, ромит, бешаи палангон, дашти ҷум ва боғи миллии тоҷикистон табиати хеле ҳам боёрангин доранд. мавзеъҳои нодири растанӣ ва бахусус ҳайвоноте ки ба китоби сурх ворид гардидааст аз қабили бузи морхур, архари кӯҳӣ машҳур бо номи маркополо, меши бухороии уриал, оҳуи бухороӣ, бабри барфӣ, хирси малаи тионшонӣ, уқоби кӯҳӣ, ғози ҳиндӣ дар ин мангоҳҳо сукунат дошта аз ҷониби давлат таҳти ҳимоя қарор доранд. сайёҳати экологӣ дорои якчанд қонуниятҳои асосӣ ба монанди тозагии муҳити сайр мешуда, напартофтани партоб, нарасонидани осеб ба низоми табиат, зер накардани сабзаю майсазор ва бо роҳҳои муайяншуда рафтан ва ғайра ки ҳама барои таъсиррасонии ниҳоят кам ба табиат нигаронида шудаанд мебошад. аз наворҳои шабакаҳои телевизионӣ ва интернетӣ пайдост ки аксар сайёҳон ба мамлакати мо ташриф оварда сабаби асосии омаданашонро дар кӯҳсор будани тоҷикистон баён мекунанд. Like with a group of tourists, and really it was my dream to come to Tajikistan. This is my first time and I really wanted for many years to come here. чун дигар сайёҳон воқеан ҳам орзуи ман омадан ба тоҷикистон буд. бори аввал аст ки ман ба ин ҷо меоям. ман бисёр мехостам ба ин ҷо биёям ва кӯҳҳои кишвари зебои шуморо бубинам. имрӯз хеле ҳаловат бурдам. ман дар тааҷҷуб мондам ки шумо чунин одамони хуб ва меҳрубонед ки бо мо бархурди нек доред. воқеан ҳам ҳама мехоҳанд бо мо суҳбат кунанд. дар ҳақиқат ин макон имконияти зиёди сайёҳӣ дорад ва месазад ки ба тоҷикистон ба дидани чунин манзараҳои ҷолиб биёем. Have some opportunity to come here to Tajikistan to see everything like we had a chance to see. аз маълумотҳои оморӣ бармеояд ки сол аз сол шумораи сайёҳон зиёд шуда истодааст. бо назардошти чунин тамоюл тавре дар боло зикр шуд, бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурӣ корҳои зиёде барои ҷалби сайёҳон анҷом дода шуда. сайёҳӣ ҳамчун соҳаи муҳими иқтисодиёт ба назар гирифта мешавад ва як қатор тадбирҳо барои рушди он андешида шуда истодааст. дар ҳолати таҳияи маводи ҷалбкунандаи сайёҳии миллӣ дар заминаи ёдгориҳои нодири табиию таърихӣ ва хусусиятҳои рекреатсионии ҷумҳурӣ ва пешрафти самараноки он ба бозори ҷаҳонии сайёҳӣ воридшавии бештари сайёҳони хориҷӣ ба тоҷикистон таъмин карда мешавад.